Ман Шерматов Нурмаҳмад, корманди факултети механикаи математикаи Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон, доктори илмҳои техникӣ, профессор мебошам. Паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро шунида рӯҳбаланд гардидем. Дар баромади худ пешвои муаззими миллат он ғамхориё ки дар соҳаи илму маориф кардааст, моро хеле шод кард. Барои ин ғамхориҳо мо омӯзгорон вазифа дорем, то сатҳи таълимро боз баландтар бардорем. Кадрҳоеро тайёр кунем, ки дар бозори меҳнат харидор дошта бошад. Мехоҳам каме оиди фаъолияти шӯрои илмии методии факултет сухан ронам. Аз рӯи нақшаи аз тарафи шӯрои методии илмии донишгоҳ тасдиқшуда корҳоро мебарем ва қарорҳои дахтор қабул мекунем. Масалан, якум, дар аввали соли таҳсил барномаҳои корӣ дида баромада шуда барои корбарӣ тавсия карда шуданд. Санҷиши стандарт ва барномаи таълимӣ дар кафедраҳо гузаронида шуд. доир ба масъалаҳои бисолагии омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ба риёзӣ ва дастовардҳои факултетҳо дар ин соли таҳсил санҷида баромада шуд. вазъи корҳои курсӣ, хатм, магистрӣ дида баромада шуданд. ҳамаи аъзоёни шӯрои методӣ, ки мо 9 нафар ҳастем, дар дарсҳои муалlimҳои ҷавон ворид гашта онро таҳлил мекунанд. масъалаи сарбории донишҷӯён, сарбории муалlimон, оиди самаранокии кори кураторон ва пай дар пай корҳои илмии тадқиқотӣ, таълимӣ ва методӣ ҳар як кафедра дида баромада мешавад. потенсиали факултети механика математика дар соҳаи илм хеле баланд аст. дар 4 моҳи сипарашудаи соли 2023 шӯрои илмии методӣ чунин дастуру китобҳоро ба рӯи чоп тавсия намуд. ин монографияи профессор Комилион ва номзади илм Ёров Мердод оид ба идоракунии компютерии иттилоотию хизматрасонӣ мебошад. дигар китоби дарсии профессор доктори илмҳои физику математика Хайруллоев Шамсулло ва мудири кафедраи он Хокиев доир ба асосҳои назарии аналитикии ададҳо барои чоп тавсия шуд. якчанд воситаҳои таълимӣ, аз он ҷумла се то васоити таълимӣ ба чоп тавсия шуд, ки онҳо ба қалами номзади илмҳои физику математика Абдукаримзода Муслим, доцентон Ҷӯрахонов Олим ва Исматов Сайфулло тало доранд. дар фарҷом гуфтаниям, ки раёсати Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон ҳамаи шароитҳо муҳайё кардааст, ки то донишҷӯ таҳсил кунад, илм омӯзад.